алейкум духтаро созеназен саломати хубай имрӯза навормон фақат барои занҳояй марамат касе дар корай биёен бозори Корбон тарафи пажарка байни сеюму чорум дарвоза ана магазини либосҳои занона Victoria's Secret рафтаи пеш нишон метем нижни билёи фасон бо овардан боз ҳам распродажа доранд оз мерем бо мебинем чӣ намуд ҳаст машмуда якта ба якта нишон метем рақамашонам мемонам хоҳен бо ҳамроҳичонам суҳбат шавем. Духтарако 126 магазин ряди магазинои шишагӣ бинед чӣ новинкои фасон овардагиян ина курта поча халату почош ина тигрои фасон 150 сомон ана барои фитнес спортивни лосина и чанд сум будай қахшвана 150 сомон ана бинен духтарако иҷа 100 сомоно ҳастай тунико хе халату почо халат кати почаш ҳастай 150 сомон материалаш фасон мана размеро ҳамаш ҳастай ана баъд бо 50 сомона дори на ина иҷада бошад 50 сомона паплинакои хушрӯ мана ана ба почадорош ҳастай чанд сомои почадоро почадорош 80 сомон ина инош боша 50 сомон мана нигоҳ кунед кирта почош боша 80 сомон интихобш бисёрай ҳатман биёен доставка доранд рақамашон аст дар рӯи экран нависен ана айгарошук саршида болош боша 100 сомонӣ ина и бо качестваш дига хелай мисол бо размерош калонана 100 сомон онош ана и двойкара бинед двойкашонам фасони бадай ина 150 буд ҳозир аксияда 130 сомон шудагай расветка дорада мана 6 расветка дора 6 расветкаи хушрӯ каседа дар корай ҳатман биёен духтаро рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои доставка бо катихчон ҳам суҳбат шавем. ба духтарои двойкара бинен чӣ хел фасонака ира арзон кардан мана ино қимат будан 150 буд ҳозир 70 сомон шудагай марамат бо расветкаи хушрӯ дора мана двойкаян ина расветкора бинен расветкош бисёрай бо шумо нависен сураташона мепартоян доставка доранд тамошобино ҷое ки хоҳен доставкатон мекунанд материал ҳам муллоимаки хушрӯай бинен двойкаи аҷоибот фасон тамошобинони азиз инчунин анамин намуд ваё ҳастай костюмо ҳастай барои занҳои шабаҳарудор марҳамат арзонай 50 сомон кардаган кадом моделе ки шумода дар корай занҳо бисёр мепирсанд барои авай инавора кардем ва гуфтем ки танҳо занҳо тамошо кунен хулас духтарако метавонен интихоб кунен ина рақамашон ҳаст модел бисёр доранд бо нависеншона бо сураташона мепартояна ана ба тамошобино ина пижамаҳои хебеи тоза 170 буд ҳозир аксия шудагиай 100 сомонӣ интихоб бисёрай ҳамқа хушранай пешки духтаро ина пакетай қа маълум нест лекин шумо хоҳен сурати моделиша бо мепартоян биненда чӣ хелиян мана 100 сомонӣ ба хушругии пижамара бинен духтарои қа хушрӯай качествашам беҳтаринай нархи 250 сомон буд ҳозир боша аксия рафтеста 150 сомон кардагиян размерои калонам доранд размерои баталам доранд мана то 5 xl ҳаст ҳозир ина глоша нишон метем и пижамара бигире хоҳарҷон глои поёнша нишон метем ина нигоҳ кунед ина мино ҳамаш 150 сомонӣ беҳтарин размеру беҳтарин качества бо нархи хуб ана ба духтаро инаи сердечкора ҳозир ҳама харидестай ино доранд аз анами модело чанд намуд доранд аз 150 сомон сар мешава то 220 сомона ина марамат духтарако нависеншона бо катихчонам суҳбат шавем ана духтаро пижамаҳои 50 сомонара аксияша боз сар додан марамат бисёриё хоҳиш ки карда буданд марамат ино ҳамаш брук доранд 50 сомон гул ҳам қа бисёр доранд бовар кунед ногуфтанӣ ҳамаш бо хушрӯ ина пахтагӣ ҳамроҳи брукошон остин калта остин дароз шумо дар иҷа пайдо карда метавонед 50 сомон ҳамагӣ шута мепӯшен пахтагияки мулоими хушрӯай ана халат духтаро касе халата мухлис шай ҳатман биёен халатои хушрӯ доранд 130 сомонара 70 сомон кардана
اینا аксияи беҳтарин биёин بیاین این مغازین گلی بگن دخترو نشانتون میتین این اینجا همش رسبتکوی انمی خلطه 70 سومون بهترین نرخ تماشا بینا باوری دارم که معقولتون میشوه انا بعد یه بار دیگه هازیم مغازین پرش ما نشان میتیم اینجا دا اکسکلوزیو نی لباساکو بسیار دارن اینا ایروی نوارو تماشا کنین کدامش که شما دا معقول میشه دخترو میتونین که سکرین شات کنین پرتاینشونه شما دا نرخشونه میفهمونن از حسابی که مثال نواری ما باید درازی بعد نباشه برای هوای من کم کم نشانتون دادم انا باقی مونده شه از روی نوار خودتون سکرین شات کرده خواهشمندو میتونید نویسنشونه شما ده میفهمونن من همه نمود بار هستی جده از جایی بود دیدین دخترکا ترکی گوانجو تاشکند کدام مدل که شما در کره اساسا بارشون ترکی و باری گوانجوی منه ببینین چه فسون پیژامه فوتبولکا مایکا از اینجا مایکای راسپرداژ هسته مایکاشون هم نشانتون میتیم خواهین از راسپرداژهای هم خریداری کنین منه کاستومای هر خیله خلاص همه چی این مایکا چند سمان؟ یا رازی فیتنسه 51 سکه دخترها مایکا را بینن خشتو بیشه 50 سومون برای فیتنس ایو مایکای فیتنس بوده برای فیتنس رفتن دخترها 50 سومون کردگیان اینا حتما بیاین رسویتکا بسیار دارن دخترکا چیتویورکای فاسون 4 تا دارن بینین چه خشرو ایرم عکس کردگیان پیش چندسم بودی؟ یا پیش 250 بودم اینا پیش 250 بود هازی 100 سومون من چیتویورکای 4 تا داره خشروی ماتریالش رسویتکای بهترین دارن حتما بیاین مغازین گلی دخترکا انا минора пайдо мекунен баъд бо пижамаи шортик дор материалш хушрӯ мана материали фасон ирам 100 сомон кардан ҳатман биёен бо айпеш бинен духтаро баъд танис живота касе ки пирсида буд марҳамат аз 100 сомон то 700 сомона анамхе формои танис живота омадагиай марҳамат биёен айпеш бо бинен расветка дорад расветка ё ҳаста кабуд сурх ҳама расветкаи ҳаста мана кадом ранге ки дар кораи духтаро ваёш ҳастай расветкош ҳаст ана баъд ваёш ҳастай духтаро румолои тоқа чанд сомаи румол ай 70 сомон сар мешава ина я платаш мода нишон метем румолош ай 70 сомон диде ана баъд бо 100 сомона дора ина 100 сомонаша диде калони хушрувай 100 сомон румоли тоқа касе ки мепирсид ана баъд бо ҳастай ана 150 сомона хулас биёен бо худтон бинен духтаро ё ки заказ кунен барантона